استئصالات اکسپرت تقدیم می‌کند. бародарои ман, дар як лаҳзаи зиндагӣ шумо метавонед ҳамаи чизро аз даст диҳед, лек бо сабр ва пуртоқат бошед. чӣ хеле ки дилет шид мара тоқа монди рафтӣ, дери ё зуд шуморам тоқа мемонед мисли ман. ассалому алайкум ошиқои айҳамҷудо. бимон ки бимонам канори ту. ман ба ошиқон нафрат надорам. ман дар ту нафрат дорам ки суханот ба ёдум мезанад ки гуфта будӣ ман қатъит мемонам то ахира. майли ман дар чашмои шумо чӣ хел битавон банда, не ки аллоҳи бузург медонад ман чӣ хел ҳастам банда. ассалому алайкум бародарои ман. استئصالات اکسپرت تقدیم می‌کند.